салому алейкум мухлисони ММА, ба канали мо хуш омадед. имрӯз тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон менамоем. шумо бошед бо лайки худ моро дастгирӣ намоед. спонсори видеои имрӯзаи мо телеграм-канали Шермардон Шоп мебошад, ки беҳтарин либосҳои босифатро ба шумо пешниҳод мекунад. сифати олӣ ва аз матоъҳои қиматбаҳо бо нархи дастрас. доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон аст. барои фармоиш ба ватсапи дар рӯи экран буда нависед ва ё барои тамошои дигар намуди либосҳо силкаи телеграм-канал дар комментария ҳаст. дар омада тамошо кунед, чун ҳама рӯза борҳои нав гузошта мешаванд. Нурулло Алиев бо гузоштани порча аз видео бо иштироки худ ба ҳама хабар дод, ки ба наздикӣ бармегардад. ӯ пас аз ҷарроҳии пой аллакай ба тамринҳои сабук оғоз кардааст ва ният дорад, ки имсол ба атагон баргардад. шумо чӣ бозгашти уқоби тоҷикро интизор ҳастед? ҳатман дар комментария нависед. як моҳ то набард. Лоиқ Раҷабов 1751 баъд аз як моҳи пурра набарди сеюми худро дар UFC бо Абдулкарим Алселвади 15-3 дар Лас Вегаси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мегузаронад. бояд қайд кард, ки мусобиқаи UFC Fight Night дар шаби 2 ва 3 март баргузор мегардад. ба варзишгари тоҷик бошад омодагии хуб ва беосебро орзу менамоем. 7 рӯз то мусобиқа SCI 170 мондааст. бояд гуфт, ки дар ин турнир варзишгари тоҷик Аъзам Ғафуров дар кадри асосӣ баромад хоҳад кард. аллакай рӯзи ҷумъаи оянда дар ниманиҳоии гран-при вазни сабуктарин Аъзам Ғафуров ният дорад, ки дар як муҳориба якбора якчанд нуқтаро иҷро кунад. ғолиб шудан муҳимтарин набард, мағлубияти ногувор, ки аз ҷониби Алан Гомеш гирифта буд, рӯйпӯш кардан, рохат ба финали гран-при гирифтан. аммо муҳимтар аз ҳама, Аъзам Ғафуров мехоҳад мухлисони худро бо ҷанги тамошобоб, пур аз ҳиссиёт ва гардишҳои ғайри чашмдош шод кунад. дар ниҳоят муҳаббат ва дастгирии ӯ аз ҷониби мардум он чизест, ки ба ӯ қувват ва илҳом мебахшад то ғолиб ояд. мо низ ба Аъзам Ғафуров омодагии ҷиддиро таманно карда аз ӯ як муҳорибаи тамошобобро интизор хоҳем шуд ва дар видеои навбатӣ маълумоти пурра оиди Аъзам Ғафуров ва ҳарифаш Алан Гомеш пешниҳод хоҳем кард. агар шумо интизор бошед, дар ҳамин видео ҳатман лайк гузоред. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои навбатӣ, хайр.